ҳамдиёрони азиз 10 июни соли 2024 шаҳри Самарқанд мо омадем як магазини номаш Боғбон инвитро лаборатория инвитро магазинаш омадем, номаш Боғбон. ҳозир дарунаш медуроем. Агромаркет будааст. худо хоҳад мо орзу мекунем ки ба ҳамин магазинҳо ҳам расем. Дарунаш медуроем, мебинем чӣ дорад. ҳамдиёрони азиз, mana in духтарако кор кардаштин лаборатория инвитро. Собирака як инҷа бед. ҳозир яду сухан хостам аз Собирҷон пурсум. Ино клонировать доранд. ино специалистҳо оиди сабзонидани реша бошад. ҳамдиёрони азиз, мо хостем поёнроем ки гуфтан поён вай мумкин нест. Собирҷон ака, як сухан гӯед ки ин духтаракҳо дар инҷа чӣ кор карда машғуланд? Инҷа клонирование мегӯяд инвитро, яъне аз материали ҳамон растанӣ ҳуҷайра гӯем мешуд ё ҳам материалаш тақсим карда даруни анамон қутичаҳо бо ғизои махсус парвариш карда реша мегиронанд. Анами қутичаҳо даруни қутичаҳо яъне ниҳолои инвитроӣ айнан дар ҳаминҷа оғоз меёбад пайдо шавиш. Даруни анамон таваллудхонаи ниҳоло ҳаминҷа. ниҳолои инвитроӣ тайёр карда мешуд. ин даруни бино вакуум не махсус аз микроб, аз вирус тоза карда шуда одаморо низ инҷа аз хонаи махсус гузаронда тоза шуда баъд иҷозат медиҳанд дар онҳо. Яъне ки инҷа дар ҳам такпайвандҳо ҳаминҷа таваллуд мешаванд, ҳам ниҳолҳо ҳаминҷа таваллуд мешаванд. ҳамдиёрони азиз, орзу ҳавас мекунем ки дар Тоҷикистон ягон вақт ҳамхел лаборатория пайдо шавад. Худо ягонта пулдори мо ҳам ҳамхел лаборатория кушояд ки дар Тоҷикистон ҳам ҳамхел ниҳолҳои бекасал, ниҳолҳои серҳосил, ниҳолҳои хушдаромад, хушсифат истеҳсол кунему Тоҷикистони ҷунонро обод кунем. Ана ин буд як майдача навор аз лаборатория, аз дохилаш набошем, агар аз тори сараш мо навор кардем. Мана ҳама ҷош герметични маҳкам, инҷа бо одама намемондан дуромаданӣ. Анам хел гапҳо. Ана ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. Бо дигар навор мекунем.